яке аз чизҳои муҳим дар ин дунё марг аст, ки тамоми ҷонварон онро мечашанд. аз ҳамин сабаб ин умри кӯтоҳе, ки ба мо худованди бузургу ягона додааст, нағз истифода бурда бо ёру дӯстон хушбахтона зиндагӣ кунем. яке аз оилаҳое, ки аз ин огаҳанд, коре мекунанд, ки дар дунё ин ҳолат ё ин воқеа кам рух дода шудааст. барои давоми чунин наворҳо тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва ба шабакаи мо обуна шавед. шахсе бо номи Жим дар синни 62 солагӣ ба бемории саратон гирифтор мешавад. ба бемористон меравад ва ба ӯ мегӯянд, ки танҳо 1 соли дигар умр мебинаду халос. Жим қарор мегирад, ки ин 1 солро хеле хуб гузаронад ва хоҳиши охирини ин пирамард духтарашро бо либоси арӯсӣ диданаш буд. духтари ӯ Жосе 11 сол дошт ва барои ба шавҳар баромадан хеле хурд буд. яъне хоҳиши ин марди бемор ба монанде, ки қабул намегардид, чунки ӯ 1 соли дигар зиндагӣ мекарду тамом. Жим бо ҳамсару духтараш қарор мегиранд, ки тавре вақт гузаронанд, ки лаззат бибаранд ва бо як аксбардор созишнома баста мехоҳанд, ки аксбардор ҳар лаҳза онҳоро аксбардорӣ кунад. рӯзе аксбардор Вилатора хоҳиши охирини Жимро мефаҳмаду ба духтарак Жосе мегӯяд, ки хоҳад агар ҳадияе ба падараш мекунад. Вилатора ба Жосе ва модараш мегӯяд, ки онҳо метавонанд маросими тӯи ғайрирасмӣ барпо карда, Жосеро либоси арӯсӣ пӯшонида хоҳиши падарро иҷро кунанд. ба Жосе ва модараш таклифи Вилатора хеле писанд омад ва ба тӯй омодагӣ диданд. рӯзи тӯй омад ва маросим баргузор мегардид. ҳарчанд ки ин тӯй ғайрирасмӣ буд, аммо Жим зед хеле хурсанд буд ва акнун хоҳиши ӯ амалӣ гардида буд. баъди 3 моҳи ин маросими бошукӯҳ падар вафот мекунад. ин ҳодиса ҳарчанде ки пештар маълум буд, Жосеро хело ғамгин мекунад. Жосе ба модараш аз сабабе ки хоҳиши падарро иҷро карданд хеле осоиштаанд, чунки падараш Жосеро бо либоси арӯсӣ дида буд. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.